хулосаи табибон барои кор ё таҳсил то 4 сол зиндон мекунанд. яъне касое ки худованд морам ба и сину сол барасона. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. барои чӣ кор дар Федератсияи Русия тибқи қонуни нав шаҳрванда аз озодӣ маҳрум мекунанд? дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. дар видео лайк бигзорем, бо диққат бародарони азиз тамошо кунем. нафарҳое ки дар Московская област ё Москва қарор дорем, барои шумо духтури дандон дар кор бошад, дандон сафедкунӣ ё пломба кардани дандон, маромад рақамҳое ки мебарояд занг бизанем. ин нафар тоҷикай ва иншааллоҳ ки кори шуморо дар сатҳи олӣ буд мекунад. хабари муҳим: барои маълумотномаи тиббии қалбакӣ ҳабс то 8 сол муқаррар шудааст. маълумотномаҳо ин манъ шуда, маълумотномаҳо дар бораи набудани бемориҳо, сертификатҳои ваксина, натиҷаҳои таҳлилҳо яъне ПЦР ва ғайра, хулосаи табибон барои кор ё таҳсил. ҷазо акнун боз ҳам сахттар шуд. то 1 июни соли 2026 маълумотномаи тиббии қалбакиро мувофиқи моддаи 327 кодекси ҷиноии Федератсияи Русия тасниф мекардам. ҷазо ҳадди аққал то 2 сол буд. айни ҳол бошад, тибқи моддаи 235 қисми 2 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия эътибор пайдо кард то 8 сол аз озодӣ маҳрум кардан барои маълумотномаи тиббии қалбакӣ. агар маълумотномаро барои худ харида бошед, ба ҷавобгарӣ кашида мешавед ва мумкин аст ки ба 8 сол аз озодӣ маҳрум кунанд. намудҳои ҷазо чӣ гуна мебошанд? бо диққат гӯш кунед. сохтакорӣ ё истифода бурдан то 2 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. фурӯхтани маълумотномаи тиббӣ сохта то 4 сол зиндон мекунанд. яъне касое ки ғайриқонунӣ ба ҳамин ҳуҷҷатгузориҳо машғуланд. тайёр кардан бо маслиҳати пешакӣ яъне бо гурӯҳӣ то 6 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. паҳн кардани бемории хавфнок то 8 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. яъне маълумотномаи тиббие ки бисёри нафарҳо харидорӣ мекунанд, бемориро наменависонанд, шаҳрванда соз гуфта қайд мекунанд дар ҳамун маълумотнома. ҳамин чизо метавонад ки шаҳрванда ба 8 соли зиндон аз озодӣ маҳрум бикунад. ё нафарҳое ки ба ҳамин ҳуҷҷатгузориҳо сару кор доранд, мефурӯшанд ҳамин маълумотномаро. барои ин гуна нафарҳорам ҷазо пешбинӣ шудагиай ба муддати 6 сол. барои ҳамин боэҳтиёт бошем бародарони азиз, қонунгузориро хуб риоя кунед ҳар куҷое ки ҳастен, то ба сари худтон мушкилӣ набиёред. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. манонова нависонда: салому алайкум бародар. мардакам аз 1 август Россия рафт. дакмеи карда натонист, гуфтанд рав моҳи феврал биё, боз метавонад рафта. илтимос ҷавоб гардонед. пешакӣ раҳмат. агар сабаби дакмен кардан натонистанаш анулир ва чиздагии патенташ бошад, мақсад ҳамин хелае. 1 сол муҳлат ки бигзара, баъд аз сари нав ҳуҷҷат гирифта метавонад. фирӯза нависонда: ассалому алайкум акам. як бор мегуфте ки видварения чанд моҳа мешавад. 1 кило меган то 1 сола мешавад. видварения то 5 солара мешавад. аз 3 моҳа сар мешавад. як нафари дигар нависонда: масъалаи пенсия чӣ хел? пенсия баланд мешавад. ман 83 сола, ман касалманд, роҳ гашта наметавонам, зонуҳом артроз, артрит. зиндаву сарбаланд бошен, 83 сола бошен. худованд морам ба и сину сол барасона. барои баланд кардани пенсия бале пешбинӣ шудагӣ ҳастем. мо дар ин масъала видео кардагием тақрибан 1 ҳафта пеш. маълумоти пурраро метавонед дар ин тамошо кунед. файзалӣ нависонда: салому алайкум акаи Сорумон. ман таваллудам 16/02/98. 27 сола ҳастам. ба хизмат даъват мекунанд ё не? нафарҳое ки 27 сола шудагиен аз даъват ба хизмат озод ҳастем. саид маҳкамов нависонда: салому алайкум бародар. боз як савол дорам ба шумо. духтарам ба наздикӣ патент гирифт. ҳамаи документош 100%. реестрда ғалтид. МВД рафтааст, гуфтааст ки бояд 4 рӯз пеш биромада мерафтӣ аз Россия. агар наравӣ 5 сола депорт мекунанд гуфтае. агар наомада кор кунад чӣ мешавад? ба саволам ҷавоб диҳед илтимос. значит ягон нарушения кардагӣ ҳастае ки
гуфтагиам бояд аз Россия буроӣ. Дар ҳолате ки нарушение надошта боша, агар мисол намеган ки аз қаламрави Русия буро, муҳлат наметиҳанд дар ин масъалаҳо. Пиров нависондай: акаи Сорубон авф намешавад. Авфи муҳоҷиро ҳозирашда пешбинӣ нашудай. Як нафари дигар нависондай: одамоне ки 3 моҳа меҳмонӣ мераванд, чӣ гуна қонунҳо ҳаст? Одамоне ки мигратсиони картаи гос сифати вориди Россия мешаванд, 3 моҳ пас аз Россия бояд ки берун бироянд. Мақсад регистратсия мекунанд, 3 моҳ мегарданд. Яъқубов нависондай: салому алайкум акаи Сорубон. Одамои патентдор бояд патента то охириша супора, баъд биравад Тоҷикистон. Агар ки шумо бигӯед ба ҳамун патент миён кор мекунам, боз муҳлат дошта боша патентон, предоплата карда мешавад. Пешакӣ биспоред. Агар ки муҳлат надошта боша, ҳамун муҳлатш ки тамом шид, аз Россия мебироен, не ки то тамом шидани муҳлатша пулаш бояд пардохт кардагӣ боша, барое ки вақти биромадан проблематон нашавад. Қодиров нависондай: салому алайкум бародар. Рост аст аз 1 сентябр дигар гости 1 моҳа мешавад, 3 моҳа буд. Дар ин масъала ҳозир ягон информатсия нест. Агар ки ягон ахборот шид, насти мо видео мекунем, ҳамарӯза видеои моро пайгирӣ кунем барои ҳамин. Салоҳзода нависондай: салому алайкум. Ростай меган касера аз аэропортҳои Русия гардондан 25 сол депортанд. Не, ин гап рост нестай бародари азиз, асос надорад чиз. Муҳаммад нависондай: салому алайкум акаи Сорубон. Мумкинае як чира пурсум? Марамат бародари азиз, бинависон саволда. Як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акаи Сорубон. Як каписар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ки не? Не, нафарҳое ки як фарзанд ҳастен аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошед. Баҳодур нависондай: салом акаи Сорубон. Мегуфтем ки меган границаҳо маҳкам мешавад. Дар ҳамин масъала ягон новусӣ ҳаст ё ки нест? Дар масъалаи маҳкам шидани границаҳо не, ягон новусӣ нестай бародар. Чхеле ки пештар мардум рафту омад мекарданд, ҳозирам ҳамун хел рафту омад кардестанд. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорубон. Вазъияти аэропортҳо чӣ хелае? Рейсҳо рафтестанд? Бале, вазъияти аэропортҳо созае. Баъзан вақтҳое мешавад ки аз сабабҳои дар ҳамунҷо нотинҷ буданд, рейсҳо мумкин ягон соат задержка шаванд. Ҳамин хели ҳолатҳо бисёр дида мешавад. Тамом. А так дигар парвозҳо ба анҷом расидестанд, ба мисли пештара мардум рафту омад кардестанд. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, набори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.